сархати хабарҳо. дар қирғизистон дурӯғбофонро ба хидмат дар марз мефиристанд. номаи таsalлияти Эмомали Раҳмон ба Владимир Путин. ба дунболи мобилизатсия афзоиши шаҳрвандони Русия дар Тоҷикистон. салом бинандаҳои гиромӣ, умедворем хубед ва навиди бомдодиро тамошо доред ки бо охирин хабарогузоришҳо аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 27 сентябр аст. субҳи имрӯз президент Эмомали Раҳмон бинои нави маъмурӣ ва таълимии донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистонро ифтитоҳ кард. иншооти таълимӣ барои 1430 нафар донишҷӯй дар як баст пешбинӣ шудааст. донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода охири солҳои 80 ҳамчун донишкадаи омӯзгории забон ва адабиёти руси Тоҷикистон таъсис ёфт. ҳоло дар ин муассиса ҳудуди 5000 донишҷӯён бештар дар риштаи забонҳои хориҷӣ таҳсил мекунанд. дар маросими ифтитоҳи ин бинои таълимӣ президентро раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ҳамроҳӣ мекунад. аз рӯзи 16 сентябр ва баъди саммити созмони ҳамкории Шанхай дар Самарқанд раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар мазҳари ом зоҳир нашуда буд ва ин овозаҳоро дар мавриди вазъи саломатии ӯ ба миён оварда буд. Содир Ҷабуров президенти Қирғизистон ба вазорати дифои кишвараш дастур додааст шаҳрвандонеро ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи бардоштани дидбонгоҳҳо ва гӯё додани замин хабари нодуруст паҳн мекунанд ба сафи нерӯҳои захиравӣ ҷалб кунанд. дар ин бора Эрбол Султонбоев сухангӯи президенти Қирғизистон рӯзи 26 сентябр хабар дод. ба гуфтаи Султонбоев дастур шудааст ки ба дасти онҳо силоҳ дода то анҷоми муайянсозиву аломатгузории марз ба адои хидмати ҳарбӣ фиристанд. ахиран мақомоти Тоҷикистон гуфтанд ки бо ҷониби Қирғизистон санади хатъи муноқишаи марзиро имзо карданд, вале тафсилоташро ошкор накарданд. вохӯрии ҷонибҳо рӯзи 25 сентябр дар гузаргоҳи Қизилбел баргузор шуд. раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон гуфт ду тараф 8 постгоҳро мебардоранд. Қирғизистону Тоҷикистон тақрибан 1000 километр марз дорад ва баъди ба даст овардани истиқлол дар солҳои 90 то кунун натавонистанд садҳо километри онро таъину аломатгузорӣ кунанд. чанд сол боз баҳси ба маркази вилоят табдил шудани ноҳияи Данғара сари забон ҳост. мақомот мегӯянд нақшаи генералии Данғара то ҳол дар баррасии ҳукумати Тоҷикистон аст ва ҳоло дар ин ҷо чандин бинои нави маъмурии баландошонаро сохтаву ба истифода доданд. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. то имрӯз 14 бинои маъмурии баландошонаи давлатӣ ба истифода дода шудагӣ аст. бо биноҳои баландошонаи маъмурӣ дар ҳукумати ноҳияи Данғара гуфтанд то 30-солагии истиқлол беш аз 400 иншоот сохта то 4 соли дигар бунёди 170 иншооти дигар дар назар аст. дар Тоҷикистон аз сохтмони дукони хурд гирифта то марказҳои савдо ва коргоҳҳои кӯчаку биноҳои истиқоматиро иншооти ҷашнӣ меноманд. аксари онҳоро сокинон ва соҳибкорон месозанд, вале намояндагони мақомот ифтитоҳ мекунанд. коршиносон мегӯянд сохтмонҳои зиёд дар ноҳияи Данғара ҳеҷ гоҳ бенақшаи куллӣ омода намешавад. дар ҳамин ҳол сохтмони фурудгоҳи байналмилалии Данғара дар масоҳати 450 гектар ба таъхир уфтодааст. масъалаи фурудгоҳ бевоситаи нақшҳо дар нақшаи генералии шаҳрак бахши меъморӣ ҳастанд, нақшаи генералии ноҳияи Данғара ва нақшаи генералии шаҳраки Данғара пешбинӣ гардагӣ ҳаст. аз ҷумла дар самти минтақаи ҷамоати диёти Исмоил Шариф пешбинӣ шудагӣ буд, вале бино ба сабаби бо назардошти он омилҳое ки ба ҳамаи мо шумо маълум астай ин камтар боздошт шудагӣ аст. ноҳияи Данғара аз солҳои 30 асри гузашта дар ҳайати вилояти собиқи Куло буд ва ҳоло як ноҳияи вилояти Хатлон аст, зодгоҳи раисҷумҳур ва бисёре аз аъзои ҳукумат. баъзе коршиносон мегӯянд таваҷҷӯҳ ба Данғара аз ин ҷо маншаъ мегирад. як соли пеш дар ин ҷо бемористони вилоятии касалиҳои сироятиро кушоданд. донишгоҳи давлатӣ дорад ва донишгоҳи тиббии Хатлон ҳам дар қаламраваш аст. минтақаи озоди иқтисодии Данғара чандин корхонаҳоро фаро мегирад. 160 000 аҳолӣ дорад. Эмомали Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ба Владимир Путин президенти Русия дар робита ба тирпаронӣ дар як мактаби миёна дар
Ижевски Русия номаи тасалият фиристодааст. Ӯ дар номаи худ ба ҳамтояш ва пайвандону наздикони фафтидагон тазияву тасалиёт изҳор кардааст. Бар асари тирпаронӣ дар як мактаби миёна дар шаҳри Ижевски Русия 13 нафар аз ҷумла 7 хонандаи мактаб, 2 маъмури амният ва 2 омӯзгор кушта шуданд. ҳодиса рӯзи 26 сентябр рӯй дод. ҳамлавар худкушӣ кардааст. вазорати корҳои дохилӣ вилояти Ижевск дар бораи 20 осебида хабар дод. дар саҳифаи база дар телеграм иттилоъ доданд ки ҳамлагар аз 2 туфангчаи Макаров терхолӣ кардааст. дар минтақа мотами 3 рӯза эълон карданд. ҳодисаро сараёсати тафтишотии кумитаи тафтишот дар Москав таҳқиқ мекунад. сабабҳои тирпаронӣ дар мактаб маълум нест. ба дунболи фармони мобилизатсия ё ба сеҷи нерӯҳои мусаллаҳи Русия шумораи шаҳрвандони ин кишвар дар Тоҷикистон афзоиш ёфтааст. дар ҳар ҳавопаймое ки аз Русия ба шаҳрҳои Тоҷикистон меояд, шумораи зиёди шаҳрвандони Русия ба мушоҳида мерасанд. аз дирӯз дар хиёбонҳои пойтахт шаҳри Душанбе низ шаҳрвандони Русия зиёд дида мешаванд. дар ҳамин ҳол чанде аз меҳмонхонаҳои Тоҷикистон низ гуфтанд то охири ҳафта утоқҳои холӣ барои муштариён надоранд. 21 сентябри соли ҷорӣ Владимир Путин раиси ҷумҳури Русия қонуни ба сеҷи шаҳрвандон ба артишро имзо кард. тибқи он шаҳрвандони то 45 сола барои хидмати низомӣ дар ҷанг дар Украина даъват карда мешаванд. ба муҳоҷирон низ гуфта мешавад ки метавонанд дар ивази 1 соли хидмат соҳиби шиносномаи русӣ шаванд. қабл аз идомаи барнома таваҷҷӯҳ кунед ба як огоҳӣ. бинандаи гиромӣ, соати пахши барномаҳои телевизионии радиои озодӣ аз рӯзи 1 октябр тағйир меёбад. аз он рӯз ба баъд навиди бомдодӣ соати 9 субҳ ба вақти Душанбе ва соати 7 ба вақти Москав оғоз меёбад. лутфан ёддошт кунед ва ба дӯстонатон ҳам бирасонеду бо радиои озодӣ бимонед. мақомот дар ноҳияи Деваштич пешниҳод карданд ки мактаби санъати бачагона дар ин ноҳия ба номи овозхони марҳум Дамирбек Олимов гузошта шавад. нусхаи қарори мақомоти маҳаллиро дирӯз корбарон дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр карданд. қарор аст мактаби мазкур рӯзи 11 октябр бо иштироки масъулини вазорати фарҳанг ва овозхонҳои шинохтаи кишвар ифтитоҳ гардад. ёдовар мешавем ки овозхони маъруфи тоҷик Дамирбек Олимов шаби 5 феврали соли равон бар асари садамаи нақлиётӣ аз олам даргузашт. Дамирбек Олимов овозхони 33 солаи тоҷик соли 2011 рӯи саҳна омад ва дертар бо таронаи дунё машҳур шуд. Дамирбек ба ҷуз аз таронаҳои муосир шашмақом низ мехонд ва узви гурӯҳи шашмақомхонҳои Нури Хуҷанд буд. ӯ зодаи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд аст ва фарзанди Ботурбек Олимов ҳунарманди шинохта дар минтақа мебошад. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 27 сентябрро фаро мегирад. 27 сентябри соли 2012 Ҳамза Икромзода сокини 27 солаи рӯстои Хирманаки ноҳияи Ҳисор дар зиндон даргузашт. хишовандон ва ҳомиёни ҳуқуқ гуфтанд Икромзода дар натиҷаи шиканҷаи бераҳмона ҷон дод, вале дар хулосаҳои расмӣ сабаби марги ӯ худкушӣ номида шудааст. хишовандони Икромзода баъди марги ӯ аз сарраёсати зиндонҳо ва вазорати адлия $10 миллион тобон хостанд, вале додгоҳ даъвои онҳоро рад кард. марги Икромзода шиканҷа ва куштор ва бадрафториҳои густардаро дар маҳбасҳои Тоҷикистон расонаӣ кард ва роҳро барои ислоҳот боз намуд. сентябри соли 2015 бо ташаббуси Амрико гурӯҳе бо номи рамзии C5-1 ташкил шуд ки маҳфили вазирони хориҷии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва кишварҳои Осиёи Марказӣ гардид. дар нахустин дидори ин гурӯҳ дар Нью-Йорк моҳи сентябри соли 2015 вазирони умури хориҷии 6 кишвар аз ҷумла Тоҷикистон ҳамкориҳои амниятӣ аз ҷумла вазъ дар Афғонистонро баррасӣ карданд. сипас ин шеваи дидор ҳарсола шуд. 27 сентябри соли 2027 зод рӯзи овозхони мардумии Тоҷикистон Бой Муҳаммад Ниёзов аст. шогирди Шоҳназар Соҳибов ва Фазлиддин Шаҳобов то дами маргаш дар соли 2009 яке аз тавонотарин сарояндагони шашмақом буд. худи ӯ гуфтааст тамоми оҳангҳои шашмақомро аз худ кардаву ба донишомӯзони мусиқӣ дар Душанбеву Хуҷанд дарс додааст. солҳои истиқлолият набераи ӯ Таҳмина Ниёзова ҳам ба ҳайси хонандаи таронаҳои замонавиву классикии тоҷикӣ аз худ хабар дод ва дар озмунҳои байналмилалӣ баранда гашт.
бонки миллии тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз ин гуна таъин кардааст. бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардаед. матлабҳои радиои озодиро пайгирӣ кунед. То фардо дар ҳамин вақту ҳамин соат ва ҳамин барнома. хайр, худо нигаҳдор.